ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. дар ин навор якчанд мошинҳои беҳтарин аз мошинбозор омода кардаем ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. навора то охира тамошо кунед. бовар дорем ки барои ҳамаи шуморо маъқул мешавад. саломат ва зинда бошед. салому алейкум бародарҷонам. Ман чӣ хел дидест ҳама скидкаи калонро дар шумо эълон мекунем. чӣ хел дидест ки барои касалиҳои занона, барои давлени, барои тромб, яъне хуна полини тоза мекунад, сахарин диабет, бародари касалиҳои қанд дорем, инчунин барои ҷигар ва простатит, барои гурда, бародарое ки тез пешоб мекунед, гурдаотон дарк мекунед ё санг доре, инчунин барои жолудок. чӣ хел дидест жолудкаи кадоми язва ягон авқотҳои сахтӣ мехӯред, инчунин алҳадаи основной чорнитмин ва рибни жирка тайёршудагӣ барои иммунитета мебардорад ва омега барои зрени чашм метавонед заказ кунед, зрени чашм рӯшан мекунад ва масла ва капсулаи чорнитмин. ҳамватанони азиз, агар шумо мехоҳед борҳои хиратонро аз Россия ба Тоҷикистон равон кунед ё ин ки аз Тоҷикистон ба Россия равон кунед, мо ба шумо тавсия метавонем ки аз ширкати Акаи Беруз истифода баред. Акаи Беруз 24 соат дар хизмати муҳоҷиру аст ва зиёда аз чанд сол мешавад ки ба ҳамин кор машғул аст. борҳои шуморо ба ҷои гуфтагиатон оварда мерасонад бо нархи арзон. номерош дар рӯи экран аст. ҳатман аз номи канали Автолайф ҳамсӯҳбат шавед, бо барои шуморо скидка мекунанд. Mercedes Benz бардору хубнякта ҳолати беҳтаринаш 2011 сола объёми 3 эс-классои объёми 3 қати тамошо кунед. касоҷа ки маъқул мешавад номера кара мемонам. занг занем бо якам барои шуморо хуракар маълумот мета. 4 та баллонаш навай бензини холи вагония. салоншон мегирам. дарои диктаран абагриф мултирул тамоми навортош кор мекунад. консонишон як коробкаш автомат 158 000 пробег дора. лукам дора. салон кожаи бардорам. консонирш як хайра. фақат мегири ҳаеш мекунӣ. фули фулай. чорта балоншон навай. нархира чанд мегад ҳа? чанд сол гузошти? намедонам. ту камерашка сол почам мекунем. бозор. чорта балонш навай. нархира чанд мегад? нақша 210 000 мегавардару бо номидан дора. номера кара мемонам. занг занем ҳатто номидан мекуна. номера ка 92 975 77 70. خب این سنت تایگا بارتارو ایش 2011 را در موادی حالتش خوبه. объёмиш 2 тамоми навортош кор мекунад. ҳолати хубаш. нархиш 130 000. бензини холия ӯз як салоншо мегирам. 4 та балонаш навай. салон кожаи. каталог панорама. Дальше курсичи. Дальше курс.
Не яка вақт. Олатш беҳтарин ай вақт даро. Коробкаш автоматай. Тамом навтош кор мекунад. Консайнершам яхай. Нархи аз 30,000 ай. Банано ҳама нав. Ҳам номро бигӯ ака. Номрои ака 929 75 77 70. Toyota Camry бардоро Camry-да японка тамошо кунед 2007 объёми 24 қатӣ. Касои як мақбул мешавад номраи акаро меонам занг бизанед қаттан номраи хуб мекунад балонушам навай. ҳозир як салоншам мегирам тамошо кунед. цвет сафед салон кожаи тамошо кунед чухудо ҳамаш наванд. дарои электрон коробкаш автомат монтирула ҳаст старт-стоп дора кондиционераш яхай навартуш ҳамаш кор мекунад. нархи чанд така? нархиш 110,000 бо муомила ҳам дора. номраи акаро меонам занг бизанед қаттан муомилаи хуб мекунад. номраи ака 918 80 80 15. номрош ака майли майли. Opel Zafira 2006 сол, объёми мотор DVDi CPI. Бензини холӣ, 4 та балона, свеча хахтон дидестем. ҳаво ҳам майда борон ай. Марамайдан салон шак тамошо кунед. Даро электро. Пробег 190,000 ай. Коробкаш механик 6 коса. Кондиционер кор мекунад. Хуб. Потолокш лифт. Хуб мега тайга ҷои нишаст афродам дорам. алё. Чанд сум гуфти ака? 66. Хуб 66,000 мегӯяд. номрои акаро меонам занг бизанед бо барои шумо бештар маълумот метаҳам. 981 03 08 29. хуб ин як Zafira ига бардоро 12006 иш объёми 2 қатияй 4 та балонуш навай ёзе ҳамаи ҷоша камера мекунед тамошо кунед. касои як мақбул мешавад номрои ака дар охири видео ҳаст. чухуло ҳамаш наванд. ҳозир як гай пешам бигиримаш ё вагона дар электропакет мультирул ҳаст коробкаш механикай навортош ҳамаш кор мекунад. потолок ҳам навай. ҳозир як гай пешам бигиримаш
ایرا نقشه چند گفت ایراکا؟ ایشا 67,000 сомониш бо муомилаам дорад. Номро якара мемонам дар охири видео занг бизанед. Ҳам балонуш ҳамаш қоидави нав кардиянд. 4 та балони навай. Ина ҳамаи ҳуҷҷатош дар пеш ҳаст. Номро якара мемонам занг бизанед. Номро яка 987 бе номрош иҷада ҳаста неста. باز بیاین اینجا میمونش نمونش 987 25 36 63 زنگ بزنیم بردارو همین زفیر کدوم اونا میده که مقبول میشه نام کانال یافتورا زنگ بزنین ارزون هم میشوند